ассалому алайкум амакаса, хуш омадем ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастед. Духтару ман аз ҳамаи шумо миннат дорам ки дар комментария суханҳои хуб нависта маро хеле дастгирӣ мекунед. Ман имрӯз барои субҳона сирники тайёр кардесам. иҷода камтараки дигараш мондагиай ҳозир ишам тайёр карда мегирам. иҷода 2 пачка творога, 1 та тухмай, 2 қошуқ шакар и 2 қошуқ ордай. Тамом. ҳам хел сирникиро пухта мегирем. инам хали шидан сирники мо духтаро. ия метонем ки сметана кати, джем кати, нутелла кати бихӯрен. беҳад сирники ба маззаи. ҳатман шумоям тайёр карда бинен. мо ҳозир мешинем нонушта мекунем. касе ки хурдеса боша иштиёи то. духтаро ман ҳозир булгур тайёр мекунам. барои и дегда камтар равған меандозумон. косада 1 коса бар ин булгур мегирам. шумо метонед ки нигоҳ карда ба аъзои оилатон кам ё зиёд кунен булгура. мешувемша оша рехта, баъд равғане ки мондем гарм шидесай ҳамуда бирён мекунем. дар муддати 2-3 дақиқа бояд ки ҳамин обе ки дар танаш ҳаст поқ шаваю булгури мо камтар бирён шавад. булгура мумкин ки духтаро бопурсанд ки ай ки ҷо бигирем, барое ки ҳар боре ма тайёр кунам дар комментария менависанд ки аз куҷо мехарем ина ва ин чӣ намуд пешеноя гуфта. аз ёвар, пайкар ва ашан метонем ки бихаренша духтаро. ҳамон атаки ки макарону гречка ё бринҷ ҳам хари чизо мефурӯшанд, да ҳамусу мешавад духтаро. баъде ки обуш немихе полностью қоқ шид, булгур камтар бирён шид. нигоҳ кунед аллакай булгури мо бирён шидагиай. ида об ҳамроҳ мекунем. оби мо бояд ки булгура пӯшонад. шумо метонед ки ҳамин вақт томат ҳам ҳамроҳ кунем. бирён карда камтар маззаш мебурояд, рангшам дигар мешавад. ман об ҳамроҳ мекунам. баъд камтарак паприка ҳамроҳ мекунам. паприкаю намака ҳамроҳ карда як омехта мекунаму об ки ҷӯшид кришкаша пӯшида алови паста мемонам 10-15 дақиқа тайёр шавад. духтаро ин аз байн 15 дақиқа гузашт. булгури мо тайёр шид. беҳад ман ин гарнира нағз мебинам. метонем ки котлета кати бихӯрен, сочтава кунен дар бараш бихӯрен катиш, шашлик кати метонем бихӯрен, лула кабоб кати, ҳама чӣ кати беҳад бамаззаи. ҳозир ман бо дар бари и гӯшт бирён мекунам. инҷода ма гӯштая реза кардам. тақрибан 700 грамм гӯштай. гӯштам хел миёна реза кардаму камтарак равған андохтам. равғани бисёр истифода намебарам ман. гӯштое ки бирён кардем, 2 дона пиёз мегирем духтаро. 2 дона пиёза реза карда майда карда меандозем. ҳамаша якҷоя 3-4 дақиқаи дигар бирён мекунем. баъд метонем ки дилхоҳ приправаю намака ҳамроҳ кунем.
майҷа барои гӯшт як намуд приправаи ҳамо ҳамроҳ мекунаму баъд намак ҳамроҳ мекунам. Тамом. амоша омехта мекунем, мемонем камтари дигар бирён шава. Як стакан об ҳамроҳ мекунему кришкаша мепӯшем, мемонем алови паста 40 дақиқа паза. беҳад гӯшти мулоим мебиёяд. духтарои назд, ба ин 40 дақиқа гузашт, нигоҳ кунем гӯшти мо тайёр шид. беҳад иштиҳо оварай. ина ҳозир булгуркати мекашаму на гарнир булгурай. инам хеле гӯшти хушрӯ омад духтаро. метавонем ки ҳамин гӯшта тоқам хеле бирён карда бихӯренша. духтаро, ман ҳозир мехоҳам шумода як намуд лайфхака нишон диҳам. обои худмон жостке агар ки филтр намондагӣ бошен дарини чойникомонам хеле гаҷ мегира. ҳозир ман чӣ хел осон шустани ина шумода нишон медиҳам. барои ин мода лимоннаи кислота дар корай. тақрибан як қошуқ бар ин лимоннаи кислота дар дарунаш меандозему. баъд оба пур мекунем. оба ки пур кардем, ҳамон лимукати мемонем буҷӯша. вақте ки меҷӯша хча мепартоя, мемонем меистабо камтараки хунук шид бо гирён мекунен ҳамон оба. 2-3 бор ҳам хел гирён мекуненша. агар ки чойникҳои барои болои плита боша ваям ҳамин хел обтон ки ҷӯшид мекушен, мемонен камтар хунук меша, бо гирён мекунен такша. ҳамин хел вай гаҷи такша тоза мекунам. ина ман чанд бор ҷӯшондам, оба мерезам ҳозир. такш бисёри бад гирифтагӣ буд. ина ман як ҳафта буд нашустагӣ будам. дарунашам хел гаҷ оша. барое ки гуфтам шумо дар нишон диҳам. мисол кам боша нишон медиҳ, мегӯянд ва як хел латакатиам хел мешуди мерафт. барои ҳамон ман мондам ки шумодам хел нишон диҳам. шумо бинен духтаро, мумкин ки бисёриҳоям бо ҳамин тарз бушванд чойникошонам, вале ҳастанд духтарое ки намедонанд. ман барои ҳамно нишон додам. бо камтараки дигар андохтам лимону ҷӯшондам. ин дафъ нигоҳ кунед, полностью ҳамон гаҷ рафт. оба рехтаму бо камтарак лимоннаи кислота андохта оби кам кати бо мондам. як бори дигар ҷӯшид, нигоҳ кунед ҳама гаҷош рафт. ҳозир ина латакати як мешаке мегирем, тамом тоза мешава. шумода дар кор нест ки дарини ида рахша андохта ягон хел комет андохта бушакенша. просто ҳамин лимоннаи кислотая об кати меандозену меҷӯшонем. нигоҳ кунед духтаро чӣ хел тоза шид чойники мо. чӣ хеле ки гуфтам, метавонем ки ба чойникҳое ки болои газ данд ва ям ҳамин хел ба ҳамин тарз бушӯен. беҳад осонае. ман чанд сола ҳамин хел мекунам. агар ки оби филтрдор истифода барем, чойникҳои хел гаҷ намегиранд. вақте ки мо ай оби кран истифода мебарем бе филтр, обомон ҳам хеле ай. барои ҳамон даруни чойникҳомон тез-тезам хел налёт мегиранд, безеб мешаванд. ин як маслиҳати ман барои шумо буд духтарон. касе надона ҳатман истифода бара. духтаро, ман имрӯз боз фаберлика шумода реклама мекунам. бисёриҳо бовар намекунанд ки аз фаберлик сум кор карда мешава. шумо худтон фикр кунед, вақте ки аз фаберлик пул кор карда нашава, барои чӣ духтаро аз ман пул дода реклама мехаранд? агар инода фоида набоша ва ё ҳеҷ вақт пул дода аз одамон реклама намехаранд. барои ҳамин духтароне ки мехоҳед пул кор кунед, аз хонатон набаромада, дар ҷои шуштагитон ҳамроҳи фарзандонатон, ҳамроҳи оилатон дар хона нишаста пул кор кунед, метавонед ки ба ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экранай дар тамос шуда бо хоҳарамон Шаҳноза ба фаберлик аъзо шавен. ин кас шумо бепул регистратсия мекунанд, тамоми нозикиҳои корро мефаҳмонанд
ва шумо метавонед ки дар фабилик муваффақ шавед. Ҳатман ба ин рақамҳо занг занед. духтор Маиҷада маҳсулотҳое барои салати оливия мондам. То тайёр шудани маҳсулотҳо бояд ки кухня тоза кунам, не посудоҳоя бушувому, ҳама ҷоя порядка кунам. ҳамаи маҳсулотҳои мо тайёр шид духтаро. ҳозир пустоша гирифта, шушта, ҳамаша реза мекунем. Иҷада дута сабзие, дута картошкаи, тухмай, лаблабӯи сурхай. иҷада ман гӯшти индюк ва бодринга реза кардаму ҳозир наи сабзавотҳои дигара тухмкатӣ реза мекунам. чоркунҷа ин ҳамаша реза кардам. зелёни горошкам ҳамроҳ кардам. акнун майонез ҳамроҳ мекунам. духтаро ҳамаша инама тайёр кардам. майонезшам ҳамроҳ кардам. ним банка майонез рафт ҳамин маҳсулотҳои мада. ҳамаша омехта кардам. ҳамхел салат тайёр шид. ҳар боре ма ҳамин салатро тайёр кунам, кӯдакиҳом да ёдам мебиёяд. бочаҷони ман бисёр тайёр мекардан ҳамин салата, мо нағз медидем. духтар омада, посилка омад. ай Турция, як духтари беҳад ба ман қадрдон ҳамин посилкаи рӯй кардай. ман ҳозир мехоҳам кушода шумода нишон тим ки дарини ида чияй. раҳмат Шукронҷон барои қадрдонӣ карданат ва барои ин тӯҳфае ба ман рӯй карданат. ҳозир духтаро ман мебинам ки дарини ида чияй ва шумода нишон метиҳам. дарини коробкачаи ҳуй карда мебинем ки дарини ида чияй. беҳад коробкачаи хушрӯ. электронни тасбеҳ будай. раҳмат Шукронҷон. иншоалло ман и тасбеҳ фақат катӣ мегирам. қуръон будай дарини ида беҳтарин тӯҳфа. раҳмат Шукронҷон барои тӯҳфаи беҳтарин. қуръон ин беҳтарин тӯҳфае барои моҳо. бо ин хел тасбеҳи хушрӯи дигар дарини ҳамин коробкада. бальзам барои лав, баъд пилинг, шоколад. ҳозир бо мондагӣ тӯҳфаҳоя кушода мебинем чиян иҷода. дарини коробкачаи ҳозир кушода мебинем. иҷода блокнот будай. блокноти необычный, мадам халин чизо мақулай. хушрӯҳак. дарини и салофан ҳозир кушода мебинем ки дарини ида чӣ боша. ин хеле баночка будай. даринашда мактубчаи ҳозир кушода мебинем ки дар иҷо чӣ навистагиай. эйфелевая башня. Шукрон медонад ки ман эйфелевая башняя нағз мебинам. орзуи ман аст ба ҳами Париж рафтан, ба эйфелевая башня аз пеш рафта дидан. ҳозир мактуба мебурорем ки дар даринаш чӣ нависта шудагиай. мада беҳад ҳамхелин сюрпризо мақулай. дар иҷа шукрона навистае ки апаи Парвина, худоҷон дар касбу коратон баракат бинед. раҳмати калон. омин. иншоалло ки шумо низ дар касбу коратон баракат бинед. ҳазорон бор шукрона барое ки чунин тӯҳфаҳоя ба ман рӯй карден. асос тӯҳфа нест, асос ҳамон внимание ҳаст ки қадрдонӣ карда туя аз ёдаш намебурора. раҳмати калон. боз як бори дигар.